Ин тараф чорраҳаи 46 микрорайон. Автодром. Бинои мо ана ҳамин аст. Дар қафои донишкадаи туризм. Ин тараф чорраҳаи мардон. Акнун соҳибмулк хонаро ба шумо абзор мекунад. 90 50 квадрат, 8 этаж. А проект да се хона кавия, коридора, дасти рост кухня, кухниша иҷа бари домай, метавонем фреза 1,5 ба 1,5 мекунем. Умем дасти рост иш хона, ҳоҷатхона, ҳоҷатхонашон хеле калона, 1,5 ба 2. Дасти чап спальня, спальни ба хонаи зал форточка дора, спальнишам хеле калона. И кухня, кухнишам хеле калона. Ин ростакӣ хонаи залша, сеза калон дора. Ия ҷои кондиционерай, инаи доми мардон, треза квартираи мардон ангора. Ин хонаи дигариш, хонаш хеле калон калона. Ин коридор, ин хонаи ишам, иш аҳижда калона. Ин хонаи зале пеш шуда, мактаб, садик, ҳама чи ҳаст.